шарқшиносҳои рус, ҷаҳон таърихчиҳои ина масалан олимои намоёни рус Бартл, Семёнов, Андреев, Хаников, бисёр Шишов, бисёр олимо ина номбар кунем бисёр ҳама дар бораи тоҷикҳо ҳама мебинастанд ки халқи муқимнишини қадимтарини Осиё меонанд ино тоҷикҳо. Туркҳо асли 6 омаданд, асли 6 милод туркҳо аввал хай баъзе одам мегӯянд ки баъзе туркҳо буданд туркҳои маҳаллӣ ки ваё ин муғуло қатъи фарқ чӣ надоштанд, хештабонӣ надоштанд туркҳои маҳаллӣ. туркҳои маҳаллӣ мо мегӯем ки ваё европа тоҷикҳо монанданд. Масалан туркҳои Турсия ваё Озарбайҷон туркҳо ҳастанд, туркмено мо ба монандӣ доранд. Ино туркҳои баъзе муқимӣ буданд.